як бора боло рафтани нархи бензин ва камчин шудани он дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории шаҳри душанбе ронандагонро нигарон кардааст. нархи 1 литр бензин ки дар аввали моҳи март 7 сомониву 20 дирам буд, акнун ба 8 сомониву 40 ё 8 сомониву 80 дирам расидааст. боло рафтан да тез мер броя пав ахамидан да 10-20 дирам мехама айхи ранги пешина газ сесим намешава дига бензин вообще так боло да қариб $1 шуда дига. ҳоло дар чанд нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ ҳам навиштаи онро дидан мумкин аст ки бензин нест. ронандаҳо гуфтанд дар бархе аз нуқтаҳои дигар фурӯши бензин маҳдуд шудааст ва ба як ронанда аз 20 литр зиёд бензин намефурӯшанд. масъулони нуқтаи фурӯши сӯзишворие ки айни замон мо дар наздаш қарор дорем мегӯянд 4 рӯз боз бензин намефурӯшанд. далелашро ҳам дар ворид нашудани ин навъи сӯзишворӣ ба кишвар мегӯянд. ба онҳо гуфтанд ки дар корхонаҳои истеҳсоли нафт дар кишвари қазоқистон ки асосан маводи суғд ба тоҷикистон аз ҳамон кишвар ворид мешавад, корҳои таъмирӣ рафта истодааст ва ба ҳамин далел ба тоҷикистон маводҳои нафтӣ аз ҷумла бензин ворид нашуда истодааст. хадамоти зидди инҳисории тоҷикистон ки танзимкунандаи бозори маводи суғд дар кишвар аст мегӯяд дар 3 моҳи аввали соли ҷорӣ нархи бензину газ ва сӯзишвории дизелӣ ба таври ҷиддӣ боло рафтааст. аз 1 январ агар нархи 1 литр сӯзишвории дизелӣ ва гази моҳӣ 6 сомониро ташкил мекард, имрӯз ба 740 ёки баробари ба 23% баландшавии нарх дар давоми 2 моҳ ба мушоҳида мерасад. солярка бензин гази моҳӣ бошад 13% баландшавӣ то 13% аст, аз яне ки аз 4 ба 4.55. ба гуфтаи ин масъули хадамоти зидди инҳисорӣ сабаби афзоиши нарх дар воридоти маҳсулоти нафтӣ аст ки қазоқистон содироти онро кам кардааст. тибқи омори расмӣ тақрибан 90% маводи суғд ба тоҷикистон аз ин кишвар ворид мешавад. моликони нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ мегӯянд маҷбур шудаанд аз Русия бензин биёранд ки ба гуфтаи онҳо харҷи бештар дорад ва ин ба нархи бензин бетаъсир намемонад.